ассалому алайкум бардори азиз, подписчикои канали Савдо ТВ, мардуми ғариб, ҳама каса хубен тинҷен. рости ирӯз навор кардем навори мошино бениҳоят арзон аз ҳар як нуқтаи Туркистон қабул кардем. ба хотири шуморо наворш кардем, тамошо кунен. ҳама каса пабратки лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунен. бовар дорам ягон хона мошини арзон меоем. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин дорен, хона, мошин, квартира, чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем, ҳаракат карда фурӯхта метавонем. дӯстон, имрӯза навор хулас дорем. Opel Astra дорем, Toyota дорем, бениҳоят арзон. Daewoo Nexia ҳастай, ваз 2115 ҳастай, ваз Prior ҳастай, Volkswagen ҳастай, Nissan ҳастай, Mercedes ҳастай. бениҳоят мошино 21 15 16 та мошин хулас навор кардем. тамошо кунед. дар комментария насен аз куҷо кадом намуди мошин шумо да мақбул боша, мо аз рӯи комментария шумо мошина пешниҳод мекунем. эло насар мегӯем, тамошо кунем бардор азиз. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай ки дар шаҳри Москва. солаша 97 меган, 35000 сомонӣ. ҳамин якамон аку Айториксон ҳай карда рафтай. уҷа просто вазъият безер ба ғаддага ба ҳам хотир мега савдош мекунам. касе мехарад 35 та мега боз савдои хубам мекунанд. мотор 1.6, коробкаш механика, бензини холӣ. +9 926 WhatsApp шунда муроҷиат намоед аз номи канали Савдо ТВ. балону пачка 100% мега, документош 5 моҳа, ходовой нав, краска камтар, трешна дорад. мақсад бо арзон ҳам мекунем. кисан задагӣ пӯзидагӣ надорад. мотор, коробка, ходовой соза. маълумоти пурраша ҳамин рақамҳои 776 WhatsApp доранд. муроҷиат кунед. хулосига бигирем бардор азиз. пешидаки тоза солои 97 худотон бо занг за маслиҳат кунед. ҳама каса лайк мезанед, дар канал подписатсия мекунед. давраро фақат иҷозат мегашед бачаҳо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Antalya ҳастай ки солиш 2008 сол. мотор 2.4, коробкаш автомат. зушуриш бензин. ҳуҷҷат 4 моҳ дорад дӯстон. краска сия, дискои фасон, балонош зур. Адиновский районда қарор дорад. 750,000 рубли русӣ меган. салон тоза. мошин худаш просто зури бад, автоматика шед бачаҳо. моториш 2.4. WhatsApp шонда муроҷиат намоед. +9 926 аз номи канали Савдо ТВ YouTube бардор азиз. муроҷиат кунед. фақат аз души ҳама каса дастгирӣ кунед. даврора полни тамошо кунед. бовар дорам бениҳоят мошинои арзон, хонаҳои арзон. худо хоҳад навори баъдамон дар ҳамин YouTube канали Савдо ТВ хонаҳо мешавад. 15-16 та хона навор мекунем. нашоти Opel Antalya ҳамин рақамҳои WhatsApp +7 муроҷиат кунем бардор азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастай ки дар шаҳри Норак қарор дорад. солиш 1990 сол. 14500 сомониш меган. хулас бо савдо ҳам мекунанд ша. моториш 1.6, коробкаш механика, гази бензин айбо. балону 80% то сентябра документ дорад. аккумулятор созай, ходовой мега камкам мошин. хай уснишава мега омада мошина айпеш бинан бо муомила мекунем. касе ки мехара айчот меброру метипша мега мошинча худаш нахардвай. савдо дар назди мошин дар шаҳри Норак 14500 сомонӣ. марамат худотон занг зада маслиҳат кунед. бисёре бачаҳо дар комментария менависанд ки мошиноро чӣ хеле реклама мекунем, хонаҳоро чӣ хеле реклама кунем. рақамҳо дар аввали навор мондагиай муроҷиат кунед. WhatsApp, имо, Telegram 24 соат кор мекунад. роҳӣ кунед, фақат мо рекламаш мекунем. чорум мошина тамошо кунед шер бачаҳо. ваз 2107 ҳастай ки дар ноҳияи Ховалинг 12500 сомонӣ. солиш 2003, механика, гази бензин. документош будшидагиай, техпаспорт дора бардор азиз. документ надорад, техпаспорт дора. утилизатсия карги нестай. рақамҳои +7, рақамҳои 931 07 ахириш 90. WhatsApp ай 24 соат занг занед. просто бачаҳо беҳуда занг назанед. касоне ки конкретни харидар ҳамон нафаро занг занед, худам ҷавоб метавам. рақамҳои WhatsApp худмай
бардоро беҳуда занг назанед. Мошин конкретно ба хотири срочно сумда ку фурӯхта семша состояние беҳасузай камбудӣ хулас надора. занг занед. панҷум мошина тамошо кунед. Opel Astra G ҳастае ки дар шаҳри Москва солаш 2003 сол 340,000 рубли русӣ меган бо савдоша мекунам дӯстон. мотораш 1.8 коробкаш автоматикай, бензини холӣ. бибитириш бошин агар марамат занг зад бигиренша. балону 90%, документ ҳуҷҷат 1 сола, хадавои нав. краска радной бо арзон мешава, алиш намешава. задагӣ, пусидагӣ умуман надора гуфтагиам. қайд кардан мотор, коробка хадавои созай. 2003 сол Astra G тоза. муроҷиат намоед бародар азиз. рақамҳои +1 903 930 1988 ватсап шунай. аз номи канали ма Савдо ТВ гап занед, бо арзон мекунед иншоалло. 1.8 мотораш автоматика, бензини холӣ. маълумот пураша метонен рақамҳои ватсап шонда занг бизаненда бигирем бародар азиз. ҳатман занг зад пурсед. дӯстони азиз, номероро мондем барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯша мегузорем. рақамҳои 931 ватсапи моҳай, телеграм имои моҳай. муроҷиат кунед. реклама мекунем, фурӯша мегузорем. реклама чоткаш карда хулоси гап спортаро мекунем. фақат айталаш мо ами я лайк мешава, и дастгирӣ бениҳоят калонай бачаҳо бизанем, зур мешава. шашум мошина тамошо кунед. Toyota Camry ҳастае ки бениҳоят арзонша қабул кардем. солаш 2004 сол дар ноҳияи Хурусон қарор дорад. 48500 сомониш меган, бо савдош мекунам. дӯстон азиз, бензин, газ, мотор 2.4 коробкаш механика ҳай. тонировка ҳуҷҷат то августа ҳастае. мотор, коробка, балоно, задни камера ҳамаш чотка кор мекуна. дар ҳолати беҳтаринай хулоси гап срочно сум дар корай. муомилаи хубам хулос мекунем мегам. состояние мошин соз. Toyota Camry 48500 сомонӣ. ки Toyota Camry бачако занг занед, маслиҳат кунед. ҳамин наворо агар маъқул бошад дар комментария нависен ки наворо бениҳоят маъқулай. нависен дар комментария бо ки кадом маркаи мошин шумо дар маъқул ҳастед, мо пешниҳоди шумо мекунем дар навораи баъд нашир бачаҳо. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае ки солаш 94 солаш шер бачаҳо. дар ноҳияи ёбон 45000 сомониш меган, бо камтар муомилаи хубам мекунам шав. бензин, газ, мотор 1.8 коробкаш механика, краска сия, дискои пасон, балонош зур. чор балон нав, электропакет 4та. хулас варианти алишиам дора, бо мебинем меган. ҳозирашда 45 меган, ба нарх алишам мекунем. пешниҳод кунем. газ, бензин, мотор 1.8 коробкаш механика. мошин нахаду дар ҳолати хуби техника қарор дорад. документ дора то августа. ҳуҷҷат хулас дора. 4 балон нав, 4 электропакет. 94 сол бо савдо мекунем ша. муомилаи хуб хулас мекунем меган. касоне ки мехара рақамҳои 67 дастӣ занг мезанед, маслиҳат мегирем, мошинчара мерем, мегирем. бадр азиз, мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Ashka ҳастае ки соли барояш 2006 сол шед бачаҳо. дар шаҳри Душанбе 58000 сомониш меган, бо муомилаи хубам мекунанд шав. Астрашо гарини қиматан, ҳамеша ак ҳаракат кардем, арзонша баҳри шумо пешниҳод кардем. мотор 1.6 коробкаш механика, вагон 1 даст меган, утилизатсия кардагӣ. дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. салафан печ, қонуни қоида, маълумоти пурраша метавонед рақамҳои ахираш 770 занг занед, маслиҳат кунед. мошинча тоза меган. аз вагон 1 даст гаштагӣ, мотор тоза, аккумулятор пачка, мошинча трешина надорад, қонуни қоидаш кардаган. хулас барои ҳай кардан тайёр акай. 100% нахаду мошинча. муомилаи хубам мекунем меганша. савдо дар назди мошин бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад.
Марама занза бо маълумоти пураша бояд ин мошин дастрас кунед азиз. мегзарем ба наҳо мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки соли 1999 сол номери транзит дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 17500 сомонаш меган бо камтар муомилаи хубам мекунанд. Бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. бояди мошин мотор, коробка ходовой 100% гуфта қайд кардан. краска тоза, аккумулятор нав, 4 баллон нав, аккумулятораш зурхулас нав. утилизация шидагӣ техас мотор 1 сола камбудиш хулас нестай. 4 электропакет кор мекунад. онро қоида кардаги барои ҳайк кардан мошинча тайёр. 17500 сум меган. номери транзит, краска тоза бо камтар хулас гап бояди ҳамин нархаш тараф мегзарем гуфта қайд кардагиам. худотон боз занг бизанед, маслиҳат кунед, маълумоти пураша бигиред, маъқул боша мошинчара дӯстон азиз برنده بخرید. در شهر خوجند 17500 سومونی میگن شما. میگذاریم با دهم ماشین فروشی. همه کسا لایک را بزنید بردار عزیز، فراموش نکنین. BMW 5 سری است که به نهایت ارزان 23000 سومونی. سالش 97 ساله. در شهر وحدت قرار دارد. کراسکش زور BMW 5 سری است. 3 мега бензини холи, мотор 2.5, салон тозакай, механикай. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 23 бо савдои хуба мекунем. варианти аличира қайд кардаги нестанд. худотон пешниҳод кунем может бит дошта бошад дӯстон азиз. ҳамин ки мошинча ҳозирашта зуриват конкретни харидори аниқ бошен. агар рақами 94 13 13 18 занг бизанед, маслиҳат кунем мошинчара бирем бигирем бардор азиз. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ имрӯзамон дӯстон азиз. наворам бо диққат тамошо кунед, маълумотро гӯш кунед. ваз 2115 аст ки соли 2005 сол дар шаҳри душанбе қарор дорад. 18000 сомонаш меган бо муомилаи хубам мекунанд. бензини холӣ, мотор 1.5 коробкаш механика. ҳуҷҷат 7 моҳа дорад. даро, сентрзамок, 2 электропакет, диско, баллон, мақсад зур, чотки қонуни қоидаш кардаган. 18000 меган бо савдо мекунанд. қайд салонаш ам дидесен латтай дӯстон азиз. 18000 мотор 1.5 коробкаш механика. муомилаи хубам хулас дорад. агар дар шумо ҳам хеле мошино боша, агар замино квартиро боша, агар мо дар роишне мо рекламаш мекунем дар наворои барнах доха дар каналҳои худмон тикток, инстаграм, ютуб каналда ҳаракат карда рекламаи фасон мекунем, фурӯхта метавонем дӯстон азиз. метавонем муроҷиат кунем 24 соат дар амо рақамҳои ватсап имо дар аввали навор мондагӣ ҳастем дӯстон азиз. муроҷиат кунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Nissan Primera аст ки соли 2007 сол дар шаҳри Душанбе 55000 сомонӣ, бензини холӣ, мотор 2 коробкаш механика. вагон дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояние мошин бениҳоят тозаакай, кузов зури ба дӯстон азиз. дискои фасонзагӣ, даруни мошин беҳад тоза, 2007 сол. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе 55 тамега бо муомилаи хубам мекунад. алиши вариантро қайд кардаги нестанд. худотон пешниҳод кунед, мумкин ки дӯстона дошта бошад. бензини холӣ, газ, дизел надорад. ӯ тарафша маслиҳат кунед рақамои 884 08 1001 да занг занед. аз номи канали саодо тв бо камтар муомилаи хуб ҳамроҳи шумо иншоалло мекунад. канали наи мо бо номи автотиҷи, силкаш дар комментария бачако. дар оҷа бо бениҳоят мошинои арзон, фақат амо советский молодёжни мошиное ки ҳами 5000 то 20000 уҷа мо меёнем. маъқул бошад даромад тамошо кунем. силкаш дар комментария. 13 мошина тамошо кунем. акро Hyundai Sonata аст ки соли 2003 солай дар шаҳри Душанбе 22000 сомон меган бо савдои хубам хулас мекунем. гуфтагиам сӯи ҳами Hyundai Sonata 22 бо савдо дорад. гази холӣ, мотор 2 коробкаш механика, краска тоза, состояние зур хулас гап.
савдо дар назди мошин дар душанбе беҳуда занг зада нороҳатмо накунед. Конкретни хайдору ами оиди ами ҳар як мошин аму одамое ки мошинхар ҳастен хоҳиш ҳаматон конкретни хайдору занг занед. маълумотҳои ҳар як мошина худмон шуморо мо пешниҳод мекунем, мошина нишонтон метем, просто занг мезананд, мега мақсад намехаранд, сол шумо мепурсанд чӣ хелайт ҳастаниш, майли бародар бояд бо муомила мекунем, мақсад бо занг мезанем. хеле корро накунем башанку, бениҳоят ин кори хуб нест. дай нашоти хундай конкретни хайдору ами рақамҳои 3 100 460 занг занеда маслиҳат кунед оиди мошин махфул боша бигирем. 14 мошина тамошо кунед. Volkswagen Golf аст ки солаш 2000 сол дар шаҳри Душанбе 45,000 мега бо савдо хубам мекунаша. Бензини холӣ, мотори 1.4 коробкаш механика. мошинча бениҳоят тоза, дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пӯздагӣ надорад. краскаш ягон ҷо харошидагӣ надорад. балоно 80% состояние мошин соз шуда аст. фарош ҳама LED зур. ҳуҷҷатош 1 сола. мотор, монитор, задни камера, хулас мошинча созай, состояние соз, мотор 1.4 механикай. краска бениҳоят тоза, фасон, дар ҳолати хуби техникӣ. нахаду хулас дигар савдо мешавад. 45,000 да савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе Volkswagen Golf 2000 сол. баромад аз номи канали Савдо ТВ занг занед, бо арзон мекунад иншоалло шумо да муомила кунед. хулас дигар мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. мошини ахирон тамошо кунед. Opel Astra F аст дар кузови каравани простой дӯстон азиз. Universal ноҳияи фархорда қарор дорад. 31,000 сум меганаша, бо савдои хубам мекунаша. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. ҳолати хуби техникӣ нахаду. сезони каравана чер бачо. 31 мега савдо мекунаша. механика, мотор 1.6, бензин, газ, муомила дорад. савдо дар назди мошин дар ноҳияи фархор. ҳолати мошин бениҳоят мақсад зур, нахаду рафтестай. ҳама каса лайкҳоро занед, дар канал ҳози подписатсия кунед, шитоби дер накунед ва баъдан канали наиморад ҳатман дастгирӣ кунед. наворо маъқул боша. агар дар рӯи каналтон ҳози мошин нав мебароед бародар азиз, ин канали нави мо ҳай. ҳатман ва ҳатман ҳар души дастгирӣ мекунед иншоалло. мо барои шумо лубои химият мекунем, лубои мошина пешниҳод мекунем. мошинчара хулас тамошо кунед, маъқул мешавад иншоалло. бигиред иншоалло бародар азиз.